байнаш ҷудо ниқош шавад, пеш як шахс мерад масалан илмдор, неки ҳоким бояд. ҳамо ҳоким чӣ бояд гӯш кунад? Ду тарафа гӯш кунад ё ин ки аммо як тарафа гӯш мекунад? Зеро ки аз сабабе ки як тарафа гӯш кудо созер, баъзе бародарҳо масалан шикояти як тарафа аз пушти ҳамин байни бародарҳо фитна рафт. Сон ба насиҳат мекардед ки одаме ки масалан байни ду бародар як ҳукм мекунад чӣ бояд рафтор кунад? Наам, ин дуруст не, яъне як шумо ки масалан ҳоким ки шудед, ҳоким ки шудед, яъне байни ду бародар масалан яъне ислоҳ кунандани бошед, яъне бояд ки ду тарафа шумо гӯш кунед. ин ба нас омадагӣ дара мебинед. ин масъала ба чӣ омадагӣ? Яъне нас омадагӣ. ин масъала ба чӣ омадагӣ гуфтем? Нас яъне ҳадис омадагӣ. ин ҳадиса имом аҳмад раҳимаҳуллоҳ аз амирулмуъминин али ибн аби толиб розиаллоҳу таъала анҳу ривоят мекунад. аз ки ривоят мекард? аз али ибн аби толиб розиаллоҳу таъала ривоят мекунад ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам али ба мегӯяд ки я али, мегӯяд вақте ки ва алайкум ассалом беҳ шин обрезет ҳазрат обрезет обштир ва расул саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки али ба я али мегӯяд ла тақди байна итhnайни ҳатта тасмаъа ал-ахара. Я али мегӯяд вақте ки али ибн аби толиб мегӯяд ки мана вақте ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба сӯи яман фиристонид, мана мегӯяд вақте ки ба сӯи яман фиристонид алайҳи салату вассалам. ин ҳадис аз тариқи шаҳр ибн аушаб аз али ибн аби толиб ҳадис лаҳу мутабиъ ва барои ин ҳадис ҳасан. ин ҳадис мегӯяд ки вақте ки мана ба сӯи яман чӯ қозӣ фиристонид, қозӣ карда, яъне ҳоким карда фиристонид, байни мардум ҳукм мекунам, ислоҳ мекунам байни вайҳо, ҳукм мекунам байни бародарҳо, одамҳо. гуфт ки я али, гуфт иза қадайта байна итhnайни ла тақди байнаҳума ҳатта тасмаъа ила ал-ахари, ҳатта тасмаъа ила ал-ахари фаин фаъалта табайяна лака ал-қадо, фаин фаъалта табайяна лака ал-қадо. ва али ибн аби толиб мегӯяд фақад фаъалтуҳу, мегӯяд ва ма хафия алайя қадоун абада. яъне мегӯяд ки расул саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки фиристонид мана мегӯяд яман ба сӯи яман, гуфт ки я али, гуфт вақте ки байни ду нафар ҳукм мекунӣ, ҳукм накун то ки дуюм тарафро гӯш накунӣ. яъне ду нафар омад, як нафара гӯш кардӣ, ҳукм набаро, нагӯ ки ту ҳақ, ту ботил, ту не, ҳатто ки дуюм тарафам гӯш кун. гӯш кун, ана мин ҳолатанда ту ҳамин ҳолатал мефаҳмӣ. агар гӯш накунӣ дуюм тарафа, ҳеҷ чиро намефаҳмӣ. мумкин ин хато кард, мумкин дурӯғ гуфт ҳаққи бародар ба, мумкин хато кард, мумкин як чизе ки масалан надида буд ё ки хато фаҳмидед, бисёр ҷанда узрҳои ҳам бяне мегӯяд ки ла таҳкум, мегӯяд ҳатта тасма ила ал-ахари, дуюм тараф ба гӯш кардан. барои ҳамин яъне як кас ки масалан байни бародарҳо ислоҳ кардани бошад, бояд ки ҳар ду тараф аввал гӯш кунад. як тарафа гӯш карда ҳукм набарорад. ин хилофи суннати расули акрам алайҳи салату вассалам ки ҳамин хел саҳобаҳо ба ҳамин хел таълим медод. али гуфт ки расул саллаллоҳу алайҳи ва саллам агар ҳамин коро кунӣ, ҳукм қазо барои ту баён мешавад. барои ҳамин али ибн аби толиб розиаллоҳу таъала мегӯяд ки ман ҳамин гуфтаи расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллама иҷро кардам, татбиқ кардам, барои ҳамин ҳаргиз ҳеҷ гоҳ барои ман қазо махфӣ шудагиш не. доим қазоя чи ба тариқаи саҳеҳ иҷро мекардам.